шудистай кам кам не ки аями бомдода ҳам қабурон сахт зада буд кам кам боридестаем баъди обед неким ҳаво мекушоя давай пагодара дидум я тарафҳои цирк даем ям ха навигариш дай цирк данем ҷама домои нав инами рӯзи як рӯзи ман мешада дӯстони азиз навор мекунам то инами пешина хондаму ба буромадам зайнабҷон қатимона духтаро ози навориш мекунам румол баста духтари ман як зайнабҷона бурдестем қатимон барои ки рӯз рӯзи оддихиш буд рӯзои шанбе якшанбе оддихай шанбеорам дарс надоран ё синфи поёние авуду ташкалона синфи болои шанбео дарсай гуфтум прогул нашава дарсотуна бихонед баъд биёед баъди дарс мебиёян раҳа медонанд чун ин рӯз рӯзи шанбе буд яккасарои ресторан шай пеш гузаштем туй ҳамқа одам худоай туй тия ҳамада баъд инаи раҳи чия амо тарафи ҳавли рафтанай бинед чӣ хел сел омадай ба рӯи раҳ ҳамхел лоё ва омадагия бо як ҷошдам хе безеби бад буд уҷода успед накардам ки навор кунам инаиҷа сеюм ҷошай ки намхел лой ови дарёам лой омадиста буд иқа ҷоҳоро дидем дар интернето ки ҳамхел сел омадай чанд қадар хонаҳоро бурд сел набинед раҳҳоро ҳамхе раҳ қатӣ омадистай бо ҳамхе бомдод да борони сахт зада буд и баҳор беҳад борониш бисёри бад шуд лекин бо ҳаво кушод ин ҳамхе сел зада буд бо айса набинед раҳҳоро офтоб кадистай ҳавлӣ мерем кор дорем хамир мекунам қатӣ зани ҳеварам дукаса нон мепазем дар дегдон барое ки нонои ҳами дегдонира мардаки ма беҳад нағз мебинам аллоҳ нигаҳбон боша ай ҳами офатош кули мардуми мусалмона ай ҳами офатое ки сел ҳами хел бисёр хонаҳоро дидам дилам ганда мешава кӯдака гум шудай дар ҳами сел инаминав як духтарака мебинем дар интернето нишон додистай мактаб омадай нест аллакай таги лой мондай чӣ мондай ҳеч ки намедона на мурдашам ё на зиндашам хел зиқ мешавам худованд нигаҳбони ҳар як бандаи мусалмонаш боша ҳамаи шуморам тамошобинони азиз дар куҷое набошед аллоҳ нигаҳбонтон боша худтона эҳтиёт кунед ҳамеша сеҳату саломат бошед раҳмати аллоҳ дӯстони азиз барои комментариҳои бениҳоят хубтон ҳами ҳар як зан ба худаш як орзу дорад ки худаш кор кунад маоши худша дошта боша муҳтоҷи ҳеч ки набоша чӣ орзуе ки мекунад фарзандо мехоҳӣ ки амалӣ созӣ ин модар бисёр ҳамира кӯшиш мекунад мо модарон мехоҳем ки ҳар моҳа маоши худмона дошта бошем ин ширкати атомие ки ба мо ҳам хали шансҳоро додагие ки айхона набаромада бо тариқи як интернет телефон метавонем ки орзуҳои худмона амалӣ созем дар ширкати атомӣ танҳо як бор харид мекунем 6 моҳ
омода кора пеш мебарен. Хариду фурӯш надора, расходи зиёдӣ надора духтаро. Ира ма барои шумо мегӯям ки дар 6 моҳ як бор мехарен бо 200 сомон. Ана мехел ба мастер продажа ба званиёҳои баланд ки баромаден 100,000 рубл ойлик мегирен ҳар моҳа. Танҳо як структура месозен, 2 одам тактонда мебиёрен. Тамоми маҳсулотҳои дар ҳамин ширкат будагӣ номери 1 дар ҷаҳонай. Хемохем витаминҳои беҳтарин дорад ки барои стресс, асаб, тамоми дардҳо, норасоии витамини бадан фоидаш калонай. Ҳатто кирм ма мерезона, харобшавӣ, фарбешавӣ да ҳамаш да фоида дорад духтаро. Бениҳоят кремои нағз дорад, кремои барои таҳтирура нигоҳубинӣ кардан да бениҳоят хубай. Баъд шумо да ма наставники беҳтарина пешкаш мекунам духтаро. Апай шаълое ки группаи калон дорад, группаш бениҳоят зур кор кардестай. Шуморам даъват мекунам, номерои рӯи экран да нависен. Апай шаъло бо дили пур шумора кора ҳамаша мефаҳмона, шумоам ба маошҳои баланд мебароен. номерош да муроҷиат кунед. Ина дӯстони азиз, парварда гирифтем ай райҳон, қаламфар, райҳони сабз, мехали фиолетовиш, баъд болгарский, чанд намуда хулоса. Бози борон ҳам хел борида буд, чишу заминот тар. Времена ҳамиҷа мондем шон ки бестам пага ҳаво куна, баъд ҷӯя кашида мешинонанаш. Ина омадем ҳавли ҳавлиам қахшурӯай ҳавош ки ина ёра нишон дода будам у влогда. олуай духтаро савз шуда қатршака ятша бигирам. я олуша гирифтам духтаро ғура. уҷас ҷои сага ина сагхо вай ҳавам қа офтоб кард агани чихе омаданда я борон гирифта бо офтобак шад. иҷада гулои лолара бинед духтаро қадар омада. яша тарафи корвон душанбе ва триша биё ҷа зайнаб самбақа ёфта. самбақачаи майдача иҷа дахай агарод мекунам. иҷа клубникай духтаро. самбақам хушакая. самбақача хона мебарем. хона хушакай самбақам. сумая ай уҷа дита ёфт, дита ай ята калон ята майдак ёфт гирифтад бо ятай дигар ай мара ёфтад. яқтичаш дадофтумаш. ата самбақам бромаданияй. ина зайнаб қад самбақаш бузӣ дора. майдачаи самбақ. будро тестес хона и покаж то хона чаша да хона оли коробка дорем ай коробка вайш мекунем хона текс мекунем. ба духтаро барои угро равай кардам ку лагмана пухтам хамириш маҳкулум нашад. бисёриё навистаи тухм зарчӯба ҳар хелами тухма да назар дорам ки ҳо тухм қати мекунӣ ранги лапшаи угрогӣ майда дора ав проба мекунам. ма просто лагмана проба кардам ки наме лагман ба и хамири обичнӣ намешида. насиб боша оли ба тухми холи бе об бе ҳичи тухму орда намак қати мешурум ку меброрум барои лагмани хали вай угро кучхали мешда боша. неки аппаратш маъқулум шуд. аппарат беҳад хушрӯ назба нархша пурсидес. нархи аппарат 200 сомон буд духтаро. хай бо брен айноми канали ма гап заден агар нафурӯхта бошаш барое ки борошон оптовия бисёр чиза мебиёран ам я ҳафтада мефурӯхтанд тамом мекунанд я ҳафта 2 ҳафтада бо хай бори навшонда мумкин боша. хай бо номероша мондагӣ будам ку дар ҳамон видео муроҷиатш кунем дошта боша бохарем. хай маҳқултон боша. агар аппарат ягон гуноҳ надора. аппарат 100% буда ами хамириш мада нафорид. рости гап ма хамири лагмана ба даст тайёр кардагӣ будам чанд сол пеш да ҳамин каналам хушрӯ буда. молумоли бисёр дора. корш беҳад қинай 1-2 соат мешини лагман тайёр мекунӣ. ҳар яктай вай равған карда корш қин буд. ака ма хостам ки хали роҳи осонш хати ки хамириш анамо хамири об кадагӣ ма лагмани ам ба даст тайёр мекардаги анамо хали хамириш об қати мекунӣ. обу намаки орду равған вайне ки ба маза меомад. хай ака вай бисёри бад ба даст мехелем ай ҳамин ҳисоба ба мазагиш. намехе духтаро
бо саволотон чизе боша ҷавоб метиҳам, фаромӯш накунам, барое ки ҷомадам связ нестай, вообще интернет ромада намешава. Агар ин шаҳрда қариб бему связ нест иҷада. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا иҷада нонора пухтем, хамирмон орди гандмиам ки дора камтар сис шуд. Килчомон инам ха хуш рӯ омадак да ҳавлиями хидмон хиштоманам пухтем. Бинен чӣ килчои хушрӯ омадак. Нонорам хеле тинка кардем. Орди гандми хеле қати сафед аралаш кардем ҳами хамири нонда. Гандмиш камаю ба ҳар ҳол маззаи хича дора, ба мазза мешава нонда. Ина килчои руғани блестяще. Иҷада оши тупа кардем, тупа ҳай духтарои хали чӣ мегӯянд лахта мегӯянд, бирида нестаю, тупа ҳай. Нам хали дар берун да алоб кардем. Хай иҷада ма саросима чхеле баҳрдорӣ ба даравам қаша навор кардам. Чанд тавақ кардем, бисёрӣ ошам карда будем. Ай оша гуфтам ҳама вақт навор мекунам, биё хай даф навор накунам. Аввал ош буд, баъд бегаҳтар ай кардем. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани котлет барои шумо ман пешкаш мекунам. бениҳоят котлети бомазза мешава. Ба мо лозимай фарш 800 грамм фарш гирифтагиям, нимта хлеб гирифтагиям ҷои мулоимиша, баъд пиёз, чеснок, картошкара ба блендер хел мезанам, майда мекунам. Агар ки мясорубка да гӯшта гузарондаста боша, метонем ба мясорубка гузаронем, фарқ надора. Ба мясорубка ҳам мешава. Ма гӯшта пешакӣ гузарондагӣ будам. Кай ки гӯшти свежи бихарем, ҳамон вақт мегузаронам, мемонам фарш карда, барои рӯз даркорида сразу истифодаш мебарам. Хлеба тар мекунем. Иҷада мурч, зира, намак ва хеле мурчи сирха гирифтагим, универсальне. Хлеба ки тар кардем, анам хел мечафем, обша мегирем, котлетмона ҳамроҳ мекунем, мекобем, намакша бо чени табдили худтон бикунед. баъд ами хамир бори мешӯрем. чӣ қами хеле якҷояш мекунем ки котлети мо ба мазза меша. Ба обам ҳамроҳ кардагим, ним пиёла обам ҳамроҳ кардам. Якта чеснок буд, дута картошка буд, хлеб буд, нимта хлеб буд, баъд 800 грамм фарш, намак, хай приправаҳош якҷоя мекунем. Баъд охирон оба ҳамроҳ кардам, мекобем. ами хел бисёр мушт мезанем ҳами фарша ки ҳамроҳ шава, якҷоя шава. баъд ами хел формада ба ҳамин шакл мекунем. дар ор тар карда дар сковородка инам хел гарм, руғана гарм мекунем, мемонем. сурх меша, бо тарафи дигарша тоб метиҳем. дӯстони азиз, ба кришкаша 1-2-3 дақиқа мемонему, мегирем, котлетои мо тайёр мешава. бениҳоят котлетои обдор мебиёд, сочне. ина дӯстони азиз, осонай тайёр куниш. ҳами кӯдакода беҳад ҳами котлет маъқулай.
картошкаи нав буромадагиай мегиремшам хел майдоҳошам мешувем, тоза мекунем, меҷӯшонемша то пухтанша. Баъд обшам мерезем, сливичное маслоро бо ҳамроҳи камтар равған анам хел таф медиҳем. 2-3 минут таф медиҳем. баъд ҳамроҳ мекунем чесноки ҳами свежи буромадаги нав ҳозирара бо ҳамроҳи гашнич. анам хел қатиш бо 1-2 минути дигар таф медиҳем. бениҳоят картошкаи бо лаззат меша, мепаза, котлето қатъи. шуморам тайёр кунед дӯстони азиз, пушаймон намешавед.